пирӯзиҳои қаҳрамонҳои олимпӣ танҳо бо медал ва дастовардҳои варзишӣ анҷом намеёбанд. онҳо барои ҷавонон манбаи илҳом, таҷриба ва намунаи муваффақият мебошанд. дар шаҳри душанбе мусобиқаи байналмилалии варзиши сабук ба хотири ҷоизаи қаҳрамонҳои бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров ва Андрей Абдувалиев доир гардид, ки варзишгаронро аз кишварҳои гуногун гирди ҳам овард. вақти Андрей Абдувалиев чемпиони бозиҳои олимпӣ шуд, ман вақти Андрея дидам, и ранги намунаи ибрат барои ма буд. Ман вақти омадам дар ҳамин намуд, ман гуфтам, ман барои Тоҷикистон медали тилло овардам. мумкин имрӯз бачаҳои ҷавон ки моро мебинанд, мумкин амхе меган, мара мебинанд, Андрей Абдувалиева мебинанд, меган мо барои давлатҳои худ медали тилло аз бозиҳои олимпӣ мебиёрем, баъд мусобиқа ино мешавад мумкин ояндада. дар мусобиқаи мазкур рақобатҳо дар навъҳои гуногуни варзиши сабук аз ҷумла гурзандозӣ, дискпартоӣ, ядропартоӣ, инчунин дав дар масофаҳои 100, 200 ва 400 метр, эстафета ва дав бо монеаҳо роҳандозӣ шуда буданд. мақсад аз ташкил намудани чунин мусобиқаи байналмилалӣ дар он аст ки ҷалб намудани диққати ҷавонон ба ҳамин намуди варзиш ва иштирок намудани ғолибони бозиҳои олимпӣ дар ин мусобиқа аз он иборат аст ки рӯҳияи баланди варзишгаронро дар ҳамин намуди варзиш, вақте ки варзишгар дар бари худ мебинад ки ғолиби бозиҳои олимпӣ ҳаст, вай рӯҳияаш баланд мешавад ва бо рӯҳияи баланд мусобиқаро идома медиҳад. нахуст дар майдони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ нерӯсанҷиҳо дар навъҳои гурзпартоӣ, дискпартоӣ ва ядропартоӣ сурат гирифтанд. нерӯсанҷиҳо дар фазои рақобати солим ва рӯҳияи баланди варзишӣ ҷараён гирифта, иштирокчиён барои нишон додани натиҷаҳои беҳтарини худ талош варзиданд. ҳар як варзишгар 6 маротиба имконияти анҷом додани партофтро дорад ва натиҷаи беҳтар онро ба муваффақият мерасонад. натиҷаи нерӯсанҷиҳо нишон дод, ки дар навъи гурзпартоӣ миёни мардҳо Мерген Мамедов аз Туркманистон сазовори зинаи аввал, Абдурауф Мусоев ва Тимур Диёрдица аз Тоҷикистон ҷойҳои дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. миёни бонувон бошад Зарина Носирҷонова аз Ӯзбекистон мақоми аввал, Элина Силямиева низ аз Ӯзбекистон ҷои дуюм ва София Диёрдица аз Тоҷикистон мақоми сеюмро касб намуд. Я 4-й раз участвую на этих соревнованиях. На 2 соревнованиях я получала 3-е место. На 3-х соревнованиях я, к сожалению, заняла 4-е место. На этих соревнованиях я постаралась и заняла 3-е место. И буду стараться получать первые места, приносить медали в Таджикистан. ҳамин тариқ дар навъи дискпартоӣ ҳам варзишгарон маҳорати баланд нишон доданд. дар ин навъ бонуи ӯзбекистонӣ Юлиана Шокина ба гирифтани нишони тилло даст ёфт ва варзишгарбонувони мо Муштари Бобогуловаю Меҳринисо Абдукаримова нишони нуқра ва биринҷиро мушарраф шуданд. Здравствуйте, я Юлиана Щукина из Узбекистана. Приехала сегодня на международные соревнования по
метанию дисков, в целом по легкой атлетике, по призам олимпийских чемпионов и завоевала первое место. Атмосфера шикарная, я как будто, вы знаете, из Узбекистана даже не выезжала. Я вот дома, вот вчера мы тоже были на разминке здесь, и просто как будто вот приехал как у себя дома на соревнованиях. дар дискпартоӣ миёни мардҳо Дунёзод Сайфуллоев аз Ӯзбекистон ҷойи якум, Манзаршоҳ Азамзода ва Иззатулло Султонов аз Тоҷикистон ҷойҳои дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. Наша команда приехала к вам на международные соревнования, великолепные соревнования в честь олимпийского чемпиона Дильшода Назарова и Андрея Абдувалиева. Также мы привезли сюда наших молодых молотобоек, девочек, которые занимаются в метании молота и тренируются под руководством олимпийского чемпиона Андрея Абдувалиева. Я в первый раз на этом турнире, девочки уже принимали, каждый год стараются принимать эти участия. В этом году мы привезли чуть больше команду, не только в метании молота, мы привезли спортсменов, которые бегают и спринтерские дистанции, повоевать с вашими спортсменами, а также которые соревнуются в барьерном беге. рақобатҳо дар навъи ядропартоӣ низ хеле диданӣ буда, миёни иштирокчиён муборизаи ҷиддӣ барои ҷойҳои ифтихорӣ сурат гирифт. дар натиҷа байни мардҳо Гурбаназар Какаҷаев аз Туркманистон сазовори нишони тилло, Муҳаммад Раҳимов ва Тимур Диордица аз Тоҷикистон медалҳои нуқра ва биринҷиро соҳиб шуданд. Я вообще-то первый раз в Душанбе. Мне Душанбе очень понравился. Хорошие соревнования, отличная организация. И вот первый раз пришли, и мой уже 2 золота по метанию молота Мамедов Мерген и толкание драк Какаджаев Гурбаназар. Мне очень понравилось соревнование. Ну, надеюсь, в следующий год еще приедем. дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе маросими ифтитоҳи мусобиқа бо иштироки роҳбарону масъулони соҳаи варзиш, меҳмонони хориҷӣ ва 2 чеҳраи шинохтаи варзиши ҷаҳон, қаҳрамонҳои олимпӣ Дилшод Назаров ва Андрей Абдувалиев баргузор шуд. маросим бо суханрониҳои табрикотии меҳмонони фахрӣ оғоз гардида, бо намоиши барномаҳои фарҳангӣ идома ёфт. ҳамчунин дар ҷараёни чорабинӣ ба ғолибону ҷоизадорони навъҳои алоҳидаи мусобиқа мукофотҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуданд. Здравствуйте, меня зовут Зарина Насырджанова, я по метанию молота, у меня дисциплина личный рекорд 69 метров 78 сантиметров, мой тренер Андрей Абдувалиев Хакимович. Спасибо огромное, что такие условия, соревнования, классно все проводится. Мы хотим сказать Акадильшот спасибо огромное, что организовали так классно. На самом деле спорт объединяет. Мы в одной группе, у одного тренера, мы как сестры, она старше меня, я младше, но тем не менее мы постоянно и на тренировке вместе, и на сборах вместе, и всегда поддерживаем друг друга. У нас нет такового соперничества, всегда есть поддержка, доброта только по отношению друг к другу. Ну и, естественно, спорт – это огромная большая семья. Несмотря на страну, несмотря на нацию, мы все в одной деятельности.
воқеан ҳадафи мусобиқа танҳо муайян намудани ғолибону ҷоизадорон нест. Он пеш аз ҳама ба рушди варзиши сабук, таҳкими дӯстӣ миёни варзишгарон, густариши ҳамкориҳои байналмилалии варзишӣ ва мубодилаи таҷриба равона гардидааст. маҳз чунин мусобиқаҳо варзишгаронро ба ҳам наздик намуда, барои омодагии беҳтари онҳо ба мусобиқоти бо нуфузи байналмилалӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Я считаю, что это очень знаково сегодня проводить подобного плана турниры. Вот, тем более он входит в календарь World Athletics. И тем более сегодня есть у молодежи стремление выбиваться в верхние этажи результатов. Вот, и не только на азиатском, на мировом уровне. Вот. Тем более сегодня, видя, как руководство страны создают такие прекрасные базы, арены, стадионы, бассейны. Нужно, я считаю, что соответствовать той динамике, того уровню предлагаемых усилий руководства в создании всего этого. Соответственно, завтра на этих площадках должны быть хорошие ребята с хорошими результатами, которые будут достойно представлять прекрасную страну Таджикистан на мировой арене. дар идомаи мусобиқа нерӯсанҷиҳо дар масофаҳои 100, 200 ва 400 метр давидан бо монеаҳо инчунин эстафета баргузор гардиданд. варзишгарон маҳорати баланд, суръат ва омодагии хуби ҷисмонии худро нишон доданд. дар натиҷа ғолибону ҷоизадорон муайян шуда, бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. мо имрӯз шоҳиди он ҳастем, ки 5 давлати осиё марказӣ омадар дар Тоҷикистон иштирок кардаистанд. ман фикр мекунам ояндада давлатҳо зиёд мешавад. мо шоҳиди он ҳастем, ки имрӯз бисёр майдончаҳои варзишӣ сохтаистанд ба роҳбарии пешвои муаззами мо. имрӯз варзиши тоҷик пеш рафт. баъд мо аз тамоми мусобиқаҳои байналмилалӣ на фақат чемпионати осиё, чемпионати ҷаҳону бозиҳои осиё, олимпиада мо медал дорем. аз соли 27 дар варзиши сабук мусобиқаи рейтингавӣ сар мешавад. барои холи рейтингавӣ барои бозиҳои олимпӣ Лос-Анҷелес 28. барои ҳамин мо фикр мекунем аз соли оянда давлатҳомон хеле зиёд мешавад. мусобиқаи байналмилалӣ ба хотири ҷоизаи қаҳрамонҳои олимпӣ Дилшод Назаров ва Андрей Абдувалиев бори дигар собит намуд, ки варзиши сабук дар минтақа на танҳо дорои таърихи пурифтихор, балки соҳиби ояндаи умедбахш низ мебошад. майдоне, ки имрӯз варзишгаронро аз кишварҳои гуногун гирди ҳам овард, ба саҳнаи мубодилаи таҷриба, таҳкими дӯстӣ ва рушди ҳамкориҳои варзишӣ табдил ёфт. омилҳое, ки дар маҷмӯъ барои пешрафти ин риштаи олимпӣ аҳамияти калидӣ доранд.